ассалому алайкум тамошобинони гироми қадар. Имрӯз баҳри шумо нишон метиҳем ана ҳамин чизҳоро, яъне ки кирмак мегӯянд. Дар ҳар як деҳа метиҳанд ҳар сол. Инҳоли майда ҳастанд. Инҳо то аз 10 сантиметр мешаванд, дурозишон 10 сантиметр мешаванд. Инҳо барои чиянд? Инҳо чӣ хурдестиянд ҳозир? Ёз барги тут хурдестиянд дӯстон. Барги тута мехӯранд. Ба ҳамин барги тут фақат мехӯранд инҳо. ҳамин либосҳои мову шумо ё риштаву ҳаминҳо ҳамаз аз ҳамин мешаванд. Аз ана ҳамин мешаванд. Беҳтарин ҳамин либоси хуб ай ҳамин кирмакҳо мешаванд. Инҳо ката ката мешаванд, баъд гирди пила мешаванд. баъз ҳаминҳо бурда ришта тайёр мекунанд. Инҳо худашон мемуранд. бубинед. инҳоро нав овардан шонда бародарҷоно ба мисли як хок ҳастанд, наметобанд. Майда майда ҳастанд, аз шакар ҳам майда ҳастанд, аз шакари майда майда ҳастанд, наметованд. дар дарини барг сараш метиҳи, баргон несидан нагиранд, намебинӣ ки чӣ хурдестиянд баргора. Бо оҳиста оҳиста ҳам хеле мешаванд. ҳоло ба дуроз дуроз мешаванд, ғавс ғавс мешаванд. ҳамин либосҳои мову шумо аз ана ҳаминҳо ҳастанд. хайр мумкин ки бисёриҳо битонанд, бисёриҳо надонанд. мо барои ҳамон инсонҳое ки намедонистанд ҳамин чизҳоро барои ҳамонҳо нишон додем, ки бидонед ки либосҳо, риштаҳо, бисёри материалҳо, бисёри ҳамин қолину инвай аз ҳамин тайёр мешавад. Аз ана ҳамин кирмакҳо, ҳаминҳо калон шудаву пилла мешаванд, аз ҳамин бурдаву баъд вай тайёр мекунанд. либос, беҳтарин либосҳо мешаванд. ҳоли инҳо фақат барг хӯрдан аст. агар як соат баргшон тамом шаванд, ҳамаш мемурад. бисёр нигаҳбонии қинд аст. ҳар касиро нигоҳубин карда наметавонад. барги тут, фақат барги тут мехӯранд. ҳамин хел дӯстони азиз, бинед. ҳоло калонтар шаванд, агар ки ҳаминҷо бошем, баъд мебиёем нишонтон метиҳем. ӯ ҳолата бинед чӣ хеле ҳастанд инҳо. барг хурдестена. барг задиста, барг. бовар кунед, ҳамаи неъматҳои Аллоҳ ҳастанд. қудрати Аллоҳай бовар бикунед. Аллоҳ як чизое офаридагӣ аст, ки ана ҳамин кирмак. хуб дӯстони азиз, ҳатман дар шабакаҳо обуна шавед, моро дастгирӣ кунед. худо хоҳад боз беҳтарин наворҳоро баҳратон пешниҳод мекунем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Аллоҳ ёру мададгори ҳар яки мо шумо бошад.